Якте шогардеман, амиш хок меброрат Москва вай ба Россия ба. Нархи амин Тоҷикистона дида, фаҳмида, ха амиш компанияҳои Россия ба нархаша додас. Нархаша додас, хоз тамоми амин бозори Россия ҳаммаш дар дасти тоҷико аст. Бозори сухафруктеш дар дасти тоҷико аст. Амин мағзу, мавизу, ман амин чизҳо ҳаммаш дар даст. Мо ҳамино медонем камо мо. Анакон, ин нархатиадага ҳамон компания ки амин бор мефурӯшад да компания ки амин бор мегирад Новосибирск ба. Як рӯз пасаша, ҳамин бозор ба як кас дидааст, бозор ба як кас дидааст, ҳамин гӯем конкуренташ дидааст. Дигар бачаҳое ки ҳаминам бор мебарад, ам вай ба мефурӯшад Россия ба. Ҳамина дидасу, як рӯз пасаша рафта, да ҳамон Новосибирск рафта, ҳамин пули нархи Тоҷикистон қатти уже ҳамон компания пешниҳод кардааст. Ман мисол гӯем ҳамин ҷо ба ҳамин даҳсомони аббозор худаш харадага, онҷо барафта 65 ҳамон ҷо пешниҳод карда 65 сум русӣ. Ин ҳамон 65 сум русӣ тун ҳамин нархи ҳамин ҷо мебад 70 80 сент ё 90 сент мешад. Ҳамин ҷо ҳамон 10 сум тун ҳам 90 сент мешад доллар ба. Фаҳмиданед? Ман шита уйла кардам. Вай чи хел агуҷо вай бора мегирад ки бе растамошкаи бе логистика чун нархи Тоҷикистон вай ба дода истодааст Россия ба. Не, мақсад дига. Мақсад дига ки ин бача банкрот шуда дига бор набиёрад ки ба худам кунам ин бизнеса. Мақсад дига. Шумо гумон мекунед ки ҳамин хел дипинговат карда нархи якдигарта зада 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 поин ба фроварда пулдор мешед оме. Ҳамин бозор ҳамин мағзу маю сухафрукт дасти ҳамин тоҷикҳо баст. Як 5 сола ба ҳамин супермаркет мегирад дар дасти шумоҳо. Шумо ҳаракат кунед ки хозе ки дастотон ба ҳаст, камтар капитал ҷамъ кунедон. Нархи якдигарата назан. Ба ғайр аз шумо дар ҳамин территорияи Россия ҳеч ки ин бора ҳамин давлати Россия ё дигар ҳамин Қазоқистону дигар давлатҳо ҳеч ки ҳамин чиза карда истодагиш не. Шумо карданед. Нархата бардор, ҳамотон пулдор шед. Бардор нархата, чима ин хел мекунед? Нархи якдигарата зада поён ба зада фақат коре кунам ки якдигаремон шиканем, якдигаремон намонем кор кардан, ки ҳамин дигаро ба зуротон намерасад, дигар соҳо ба зуротон намерасад, фақат пеши кори тоҷика мегиретон. Дигаро ба мушоҳида кардан наметавед, чунки ақлотон намерасад, илмотон намерасад, фақат ҳамон дидед ки як тоҷики худатон тавоно шуд, ҳавая неш заданатон дар кор. Эҳмо ақидаи ҳо каждому сангпошт, ки сангпошт гурдаш ба гирифта ёрдам кунам гуфта дарёа гузаронам гуфтаги ба каждому газида буд, шумо ҳамон хел ақида қатӣ. Намедонам чи хел агуҷо шумо гуҷои тоҷик ба шумо баъзе шумо таваллуд шудаги ҳастед. Бовар кунед на, ин қадар фикри хом. Шумо ҳозир ки бозори Россия дар дастатон ҳаст, ҳаракат кунед як 5 сола ба капитал ҷамъ кунед. Чунки як муддати 5 сола ба ҳама он островҳо мегиранд аз дасти шумо. Чӣ ба супермаркет ба медаронад. Супермаркетҳо уже фаҳмиданд ки ин ба пул кор кардан мешад, ҳамин аста медаронад худошон ба. Уже як чанд та шаҳро торговии центру супермаркет кушодагиш ҳамона гирифта истодааст аз дастотон. Барои шумо успет кунед, нарх бардоретон. Нархи якдигарата назан. Ҳамин дуруг аст ки барои 3 рубл разница ин одам айин торговии центр он тарафи шаҳр равад ки ҳамон чиза грам гуфта. Не. Нархҳои ҳамотонро бардоретон, ба маслиҳат кор кунед. Ҳамин бозори Россия дасти шумо ба немисон фурӯхта истодагиш не, хитоиҳо фурӯхта истодагиш не. Худотон ба маслиҳат нарх баландтар бардоред ки ҳамат пул кор кунед. Ин як чизе ки мегум. Бо як чиз диге ки мехоҳам гуфтан, соҳаи сохтмонӣ ба украинсо Россия ба уже кор карда истодагиш не, украинсо бурафт. Европа ба кор кардан аст. Чӣ ба ки озабони англисай медонад, ба ҳам нархи қул ба русӣ ки пас шуд, ва ҳамаш Европа ра. Беларусо бурафт, Европа кор кардан, Молдовано ҳам бурафт, Европа кор кардан. Фақат тоҷику ўзбек мондагӣ сохтмон ба. Нархотона бардоретон. Ман чӣ дидам оз дар бозори Россия? Вай барои ки вай объект аз дават кунад, вай ҳамон сохтмон аз дават кунад, вай ҳаракат кардан ки успет кунад ҳамон срок ба, чӣ ба ки вай тендера вигириш кардаги. Анакон мардуми мо ба чанд пул метавад? Ман мисол агар ки ҳамин гӯем 100 миллион рубли ба агар ки ҳамин кор бошад тендер 15 миллионаш бачаи мо ба додана 85 миллионаш худошон гирифтана. Аксе чи? Аксе ки шумо ҳамон забонаш камутом намеомӯзед. Як, дуюмаш ки ҳамон коғаз намеомӯзед. Хорошо, худат коғаз омӯхтан наметавӣ. Камакак пул те, як команда кун, компания кун, камакак ам пули кардаге те, як юриста нанимат кун, якта прораба нанимат кун, якта ҳамон одамое ки коғазата бурдан аз даруни ҳамон русо нанимат кун. Команди худата соз. Як бор, ду бор, се бор пул қатти кората бун накуну, илм қатти кората буд кун. Чи хел? А хотор наворид ки саме дорогооплачиваеми труд это творческий труд. Ин чи гуфта гем? А ҳама меҳнате ки қиматтар местаду пули зиёд метиҳанд, ин илми фикрони аст, илми ҷисмонӣ не. Меҳнати ҷисмонӣ не, меҳнати фикрони аст.
Шумо ҳаракат кунед ки ҳамон кора коғазаш ёд гирад камотам. Я чи ман 15 миллион ба кор кардам, 100 миллион гири нағз нест? Бисёрату мереду ҳамон закасоя 10 сол аст, 15 сол аст дар Россия ҳастед. Меред ҳамон закасоя чи хел мегиред он ҳамон заказа. Заказа мегиред, кама как 5% ё 2% ё 7% шапка метед як касба, ҳамон заказа шумо мегиред, он кораш мекунед. Кора шумо карданед, не ки пула ки огар занад, ба номе ки ба коме ки шуда истодааст. Кора шумо карданед, меҳнаташ шумо карданед, кора шумо здават карданед, не ки асаби ки коғазаш номи дигаро ба ки ҳуҷҷат шудаги аст. Ва ё ба история шуда барафта истос, ва ё ба пул бо тендер нава дода мегра, шумо ба тендер наметян. Чиба ки шумо номатон ягон ҷо ба нест. Шумо даже нишон додан наметед ки ман ҳамин тендер ман, ҳамин здания ман сохтаги ё ки ман ҳамин ремонт ман кардаги гуфта. Ман мехоҳам ки сай сохмона қапида гиретон. Сай сохмона қапида гирет, команди бақо аст, намефаҳмед. Ё бе 2 та 3 та 4 та дарони ҳамон русон анимат кунед, дарони украинсон анимат кунед. Беҳтараш ки дарони беларусӣ украинсон анимат кунед, қоғазотона мебаранд ва ё шумо нақсатар ҳурмат мекунанд. Чем одамои такҷой. Ин шумо беҳтар мешавад. Бо як мисоли дигар мебиёрам. Як та шогирдам гуфт ки да ҳамин остановкаи метрои ҳамин вай самбусахона кушода. Самбусахона кушодага гӯш кунед. Аренда гирифтем гуфт 170000 ба ҳамон ҷое ки мо самбусахона кардем. 170000 ба мо аренда гирифтем. Кора сар кардем. Вақте ки кора сар кардем гуфт, вақте ки кора сар кардем анча кор кушод, баъд аз чанд вақт ҳамин секаса кор кардаги як ҷоя сек. Нарх савдо нағз мешад, савдо ки нағз шуда мегирад, як та дарони ҳамоно мегӯд ки биё мо хутомо мерем, габзано мекунем. چه خیلی کرده همین توچکا خودم باتیان میرادو همون صاحب بچه آذربایجان میگوت که تو همین دو تا پیش کنو مو هر سه تاش پارتنر کو تو مو پیش کنی جی با من گشت تو عدل نارنده میگرم من تو با 300000 میتیام دقت کرده استتون خای وای مردک میگیردو اینا میگوت که شما برومده برویتون من خودم کار میکنم یسوسون یو بخای میگون بیا مو تو با چی در کار خای یم کس مو دیگر رو میتیام دیگر رو با 300000 تیارن کتیان و میگوت همون آخر عقوبت فکر می میبیون که هر سه تا اما دیگه پارتنرش که ما هم 300000 تو میتیم ما پیش نکن دقت کرده استتون 300000 دادم میگرن سمبوسه خونم با الیمنتار نه سمبوسه بعد از یک ماده ماشا این آدم بخیلیش میخواد که خودش توخه باشد که اوجه نمیفورد که دیگه رو خاطر تقسیم با اومده میگوت که من تو با 500000 میتیم اینو پیش کن اوپشن همه خیلی 3 بار 4 بار 5 بار 7 بار نرخ یک مایده اک توچکی که 170000 با آرنده گرفتگی آخر عقوبت 1,700,000 میبروید. 600,000 که زیاد میشد خی و سه که اون دو کس میبرون این خودش توقه میگیرد است است و هم زیاد کرده رفتن میگیرد اوبشن 1,600,000 میبرد کانس کانس بعد مجبور میشن که رکتو بیارن و چچنسوی و با پولتیانو که بیان که آذربایجان نفسش پستر کنند و گپ زنند اوبشن 1,300,000 میمونن خود 1,300,000 همون توجی که احمق داده همش به کار کرده است داده من نمیدونم شما توکای این خیلی غلام میمونیتون توکای 170,000 معقول نشود 170,000 با میگرفتی همین رزنسی و خطوتون تقسیم میکنید انا کوز 1,300,000 داده استودی اگر همون تو من گوش کرده استودی برادر توکای غلامه با عادت میکنید توکای من گپ میخوام که تمام مردم تاجیک فهمد چه بکن چی دل من ریش میکنن ما همه قدر خدمت کردم که شما یک چیز یاد گیرید همه خدمت کردم که شما زندگیتون پیش رود مردم ما خیزد بیدار شود علم آموزد